дар вилояти Суғд 4 ҳолати бемории махсусан хавфноки сӯхтаниро ба қайд гирифтанд. 4 ҳолат давоми 6 моҳ аст. хушбахтона ҳамаи осебдидагон ки тақрибан наздик ба 9 нафаранд сиҳат саломат мебошанд. 1 нафар ҳанӯз табобатро дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров идома медиҳад. масъулин сабаби асосии сироят ёфтан ба бемории сӯхтаниро ба бехатарии маҳсулотҳои озуқаворӣ махсусан чорво медонанд. Як сокини 42 солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба бемории сӯхтанӣ сироят ёфтааст. Вай ҳоло дар беморхона табобат мегирад. Машғулият ё худкасби марди сироят ёфта забҳи чорвои калони шохдор аст. масъулин мегӯянд, ки марди 42 сола ҳангоми пайдо шудани яра дар оринҷаш ба худтабобаткунӣ машғул гардидааст, аммо сиҳат нашудааст. Сипас ба беморхонаи сироятӣ муроҷиат кардааст. Ба беморхонаи сироятӣ бистирӣ карда шуданд. аз онҷо мавод гиро омаданд дар лаборатория, то есть ташқиқоҳи маркази наводсанитарии эпидемиологӣ мавод оварда шуд ва аз ин мавод барангезандаи сӯхтанӣ дарёфт карда шуд. ҳозир вақти саломатиш беҳтар шудааст рӯз аз рӯз, барои ин ки агар ҳамин сари вақт дарёфт кунад ва сари вақт муолиҷа гирад, агар ин касал 100% сиҳат мешавад, ягон хел хавф надорад. дар вилояти Суғд давоми 6 моҳи соли 2024 4 ҳолати бемории ниҳоят хавфноки сӯхтанӣ ба қайд гирифта шудааст. ин ҳолат дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бобоҷон Ғафуров ва Конибодом ба миён омадааст. ҳолати дигаре ки дар Конибодом ба қайд гирифта шудааст подабон мебошад ва марди 71 сола аст. ҳангоми нигоҳубини чорво ба бемории сӯхтанӣ сироят ёфтааст. ин одам саҳроба кор мекунад. ҳамун саҳроба кор кардагида ҳамҷанда молои ҳархеле ани одамо будаги ҳамоҳоба хай илтимос кардаги ин одам об додаги нигоҳи бин кардаги ҳамоҳо мумкин яке аз ҳамон молҳо мумкин хел бемор будаги. сони бағар аз ин спорро мегӯям, спори ҳамин сӯхтанӣ дар заминҳоям якчанд солҳо чӣ мегӯяд капсула бош пайдо карда ҳамҷо рушда меистанд. вақте ки ягон коркарди замин шудан баъд агар даст ярадор бошад, агар ё ки бурдагӣ бошад, агар ҳамонҷо спору фурод, агар албатта ин касал мешавад. дар 6 моҳи сипаришуда дар ноҳияи Панҷикин 2 нафар, Хуҷанд 1 нафар ва Бобоҷон Ғафуров 1 нафар ба қайд гирифта шуданд. бемории сӯхтанӣ сироятӣ буда махсусан хавфнок аст. аз чорво ба инсон мегузарад ва чорвои бемор шахси солимро сироят мекунад. дар организми шахси сироят ёфта яра пайдо мешавад ва дар баъзе маврид яра дар дохили организм баромада беморро то ба марг мебарад. сабаби асосии сироятёбӣ ин чорво аст. барои пешгирӣ мебояд чорвои калони шохдор ва навъу намудҳои чорворо иммунизатсия кард. زیاده 160,000 چالوی کلون شخدار امگذار نکرده شده است. چالوی مردی شخدار زیاده از 180,000 200 گرم حاضر و 180,000 امگذار نکرده شده است. دیگر چهار نمودی چالوها اسب و مرکب این هم امگذار کرده میشوند. خوفی وقتی که امگذار میشود خوفی بیماری یافتنی حیوانات دیده نمیشود. таҳлилҳои мутахассисони раёсати кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд нишон медиҳад, ки дар вилоят 160,000 чорвои калони шохдор, 220,000 гӯсфанд, беш аз 2,000 асп ва маркаб бошад, наздик 4,000 сарро ташкил медиҳад. иммунизатсияи онҳо давоми 1 сол 1 маротиба анҷом дода мешавад. пас аз эмгузаронӣ хавфи сироятёбӣ ба бемории махсусан вазнин камтар мегардад. 5-6 ҳолатҳое ки гумонбарӣ ба сӯхтани сибирӣ буд, аз вақти санҷиши ҳам эпидемиология ҳам эпидемиология мо гузарондем аз тарафи мутахассисони раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд, ҳам аз тарафи мутахассисони маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии вилоятӣ, ҳам шаҳру ноҳияҳо аз он 2 нафар тасдиқи ҳамин беморӣ ёфт. қатъи назар аз ҳамаи ҳолатҳо таҳти назорати мо гирифта шудааст. ҳамаи чорабиниҳое ки барои паҳн накардани ин беморӣ мо кӯшиши ғайрат кардем, мутахассисон чорабиниҳои мушаххас анда шуда ҳар як чорабинӣ гузаронда мешавад. баъд дар ҳолате ки гумонбарӣ ба сӯхтани сибирӣ пайдо мешавад, ҳатман мо ҳам
санҷиши эпидемиологӣ ҳам санҷиши эпидемиологӣ гузаронда ба нақши чорабиниҳо тасдиқ карда аз рӯи ҳамон амал мекунем. фоизнокии иммунизатсияи чорвои калони шохдор 118%-ро ташкил медиҳад. ин рақамҳо аз рӯи таҳлилҳои 5 моҳи соли 2024 гирифта шудааст. моли майда яъне гӯсфанд бошад 98%, аспу марқа беш аз 100% иммунизатсия бар зидди беморӣ махсусан хавфноки сӯхтанӣ карда шудааст. гузориши Мафнушкур ва Наим Ҷоноюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.